салом дӯстон, баъд аз танаффус барои бозиҳои тимҳои мунтахаб билохир футболи бошгоҳӣ баргашт. Чемпионати Англия ба мо дарҳол чанд бозии ҷолибро пешниҳод намуд. Дар ин видео фақат бозиҳои рӯзи шанберо мехоҳем абзор кунем. Лайки қиматбоҳои худро гузоред, то ин ки видео ба дигарон ҳам паҳн гардад. Барои ин беҳтараш комментарияҳои ҳамдигарро лайк монед. Бо ин роҳ YouTube видеоро ба тренд мебарорад. Акнун дар ягон ҷо ба азур шинед, мо бошем сар мекунем. Дӯстон, Лигаи Чемпионҳо бармегардад ва моро то рақобатҳо интизор аст. Арсенал баъди мағлубият аз Ланс ба меҳмонии Севилия меравад. Ньюкасл қувваи худро бо Боруссия месанҷад. А Миланро бозии мушкил дар меҳмонӣ бо ПСЖ интизор аст. Чӣ гуна сенсатсияҳо моро дасту тайёр карданд. Тамошои рақобатҳоро бо 1x бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Аз бозиҳои Англия аввалтар аз ҳама ин албатта рақобати дастҳои Челси ва Арсенал мебошад. Челси пас аз оғози нокоми мавсим бозиашро беҳтар кард ва оҳиста-оҳиста боло рафта истодааст. Дар ин рақобат маълум шуд ки Почетино дастаи шаҳри Лондонро ба роҳи дуруст бурда истодааст. Тавассути ин роҳ клуб метавонад ба сатҳи қаблии худ баргардад. Челси дар ҳамаи самтҳои бозӣ беҳтар буд, дар прессинг, дар дифоъ, дар комбинатсияҳо. Дар маҷмӯъ Челси бозии беҳтар дошт ва рақобатро идора мекард. Аммо чунин гапҳои гарму нармро нисбати Арсенал ҳам бояд гуфт. Шогирдони Артета характер нишон доданд. Голи Райсро то андозаи тасодуфӣ гуфта мешавад. Голе ки Тросар зад дар натиҷаи тағйиротҳои Артета омад. Ӯ эҳсос кард ки бояд ба кадом мавқеи майдон бештар фишор орад. Аммо зеби ин дидор голи задаи Михаил Мудрик буд. Онро метавон шедевр ном бурд. Дерби на танҳо дар Лондон буд, дар Ливерпул ҳам набарди ду дастаи ин шаҳр гузашт. Дар дерби Мерсисайд вақтҳои охир қувваҳо умуман нестанд. Ливерпул бе мушкилӣ Эвертонро шикаст медиҳад. Ин навбат ҳам истисно нашуд. Муҳаммад Салоҳ дар нимаи дуввум ду гол, яке аз пеналти ва дигаре аз паси Нюнес ба ҳадаф расонда пирӯзии Ливерпулро таъмин кард. Аҷибаш ин ки бори сеюм паёпаи дерби бо ҳисоби 2-0 ва ба нафъи Ливерпул тамом шуд. Ин аввалин бор дар Премер-лигаи Англия аст. Пас аз бозӣ Юрген Клоп андешаҳои худро чунин баён кард. Бозӣ дар нимаи якум бароямон каме душвортар ҷараён дошт. Эвертон дар хатти дифоъ бо боварӣ бозӣ кард. Конате метавонист корти сурх бигирад. Барои ҳаминам мо ӯро аз майдон гирифтем. Ҳисоб 0-0 буд ва мо риск накардем. Барои Муҳаммад Салоҳ дар чунин бозӣ ва дар шароити имрӯзаи ҷаҳонӣ гол задан хеле муҳим буд. Рақобати дигари ҷолиб бо иштироки дастаҳои Брайтон ва Манчестер Сити сурат гирифт. Ҳардуи даста гарчанде зарфияту иқтидори гуногун доранд, аммо аз нуқтаи назари бозӣ ҳарду ҳам айни замон беҳтарин ҳастанд. Шогирдони Хосеп Гвардиола аз аввал нишон доданд ки ба бозӣ беҳтар омода ҳастанд. Ҳанӯз дар даҳаи аввали рақобат Алварес ҳисобро кушод. Эрлинг Холланд ки дар чанд рақобат гол намезад, билохир бедор шуд ва голи дуввуми дастаашро зад. Ансу Фати дар нимаи дуввум аз худ дарак дода як гол зад. Ин рақобат нишон дод ки Гвардиола идораи тӯбро ҳамчун роҳи нишастан дар хатти дифоъ истифода мебарад. Дар нимаи дуюм Ман-Сити тӯбро хеле зиёд идора мекард, вале ба ҳамла кам рафт. Ин тӯбдорӣ ба хотири дифоъ кардан буд. Баргаштани Родри муҳим будааст ва ин дидор нишон дод ки нимҳиматгари испанӣ дар Ман-Сити нақши калидӣ дорад. Ньюкаслро агар сари роҳаш гирифта нашавад, дарвозаи ҳамаро голборон хоҳанд кард. Кристал Пелас моро дурӯғ гуфта намемонад. 4 голи беҷавоби шогирдони Эди Хау пирӯзии навбатиро барои Ньюкасл таъмин карданд. Манчестер Юнайтед дар сафар бо дастаи охирини ҷадвал Шеффилд бозӣ кард. То даҳаи охир ҳисоб баробар 1-1 буд. Зарбаи Диого Далот манчестериҳоро пирӯз гардонд. Бозии шогирдони Тенхак дар нимаи якум хеле заиф ва дар қисми дуввум хеле хуб буд. Мегузарем ба Испания. Реал Мадрид дар Рамон Санчес Пизхуан ба мушкилӣ рӯбарӯ шуд. Севилияи версияи нав хеле беҳтар аст. Ҳамаи корро дар вақти лозимӣ иҷро мекунанд. Аз антифутболи Мендилабр ҳеҷ чиз намонда футболи зебои Диего Алфонсо дида мешавад. Реал бо як имтиёз ба Мадрид бармегардад. Серхио Рамос хеле хушҳол шуд ки як бори дигар бо Реал бозӣ кард. Анчелоти пас аз бозӣ чунин гуфт: мо бо фарқ аз қисми дуввум дар нимаи аввал беҳтар будем. Мутаассифона имкониятҳои худро истифода набурдем. Вини ва Родриго хеле фаъол буданд. Ман аз онҳо розӣ ҳастам. Бозӣ дар маҷмӯъ баробар ҷараён дошт.
дастаи дигари шаҳри Мадрид Атлетико ба Виго ба дидори Селта рафт. Ин бозӣ ба бенефиси як нафар Антуан Гризман табдил ёфт. Хетри ки ӯ ғалабаи навбатии Атлетикоро таъмин кард. Дастаи дигари номдори Испания Реал Сосидад бо ягона голи Мендес аз паси Кубо бар Малёрка дастболо шуд. Акнун навбати Бундеслига аст. Бавария ба меҳмонии Майнц рафт. Мюнхениҳо вақтҳои охир аз 3 гол кам намезананд. Бозии шогирдони Тухел дар ҳамла арзандаи таҳсин аст. Коман, Кен ва Горецка 3 голи мюнхениҳоро ба сама расонданд. Аммо дастаи асосии Бундеслига дар мавсими ҷорӣ дигар аст. Байер Ливеркузени Хаби Алонсо рӯи қаҳрамонияшро идома медиҳад. Ин навбат Волфсбург дар рӯ ба рӯи дастаи Алонсо ҳеҷ кор карда натавонист ва мағлуб шуд. Лейпциг ҳам пирӯзии навбатиашро ба даст овард. Дармштадт айни замон дастае нест ки муқобили Лейпциг барояд. Бозингари нави ин тим Опенда дубл кард. ӯ дар Аврупо номашро рӯз то рӯз машҳуртар мекунад. Акнун ба бозиҳои Серия А таваҷҷӯҳ мекунем. Наполи дар сафар Веронаро шикаст дод. Кварацхелия аз хоб бедор шуд ва акнун пайваста гол мезанад. Дар ин дидор Хвича дубл кард. Интер ҳам дар сафар бозӣ дошт. Нерадзориҳо Ториноро бо ҳисоби 3-0 мағлуб карданд. Тюрам, Мартинес ва Чалханаглу яке аз дигари зеботар гол заданд. Дар рақобати ду дастаи бозии кушода Лацио ва Сасуола шогирдони сари беҳтар баромаданд. Римиҳо 2-0 рақиби худро шикаст доданд. Дар Фаронса давоми вақтҳои охир Страсбург яке аз рақибони ноқулай барои ПСЖ буд, аммо дар бозии дишаба Мбаппе ва ёронаш ба рақиб умуман имконият надоданд. 3-0 метавонист 5-0 ҳам бошад. Албатта Саудиро фаромӯш намекунем. Барои Роналдо 38 сину сол набуда танҳо рақам аст. ӯ дар рақобат ба дастаи Дамаг аз зарбаи ҷаримавӣ гол зад ва ҷавонияшро ба хотир овард. Ал-Наср 2-1 ғолиб шуд. ба ҳамин тамом бори дидам ки ҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.